خیرمانی سیاست подкасти радиои озодӣ. истирдоди Наудавкас ба Душанбе мубориза бо ҷиноят ё дигарандешӣ. Подкасти радиои озодиро мешунавед ва ман Хурсанд Хуррамов ҳастам. додситони кулли Тоҷикистон гуфт дар соли 2022 наздик ба 100 нафар аз ҷумла 18 гумонбар ба терроризму ифротгароӣ аз кишварҳои хориҷӣ ба Душанбе истирдод шудаанд. Ин рақам дар гузориши Юсуф Раҳмон ба парлумон дар моҳи марти имсол садо дод. бино ба маълумоти нашршуда, соли гузашта дар Тоҷикистон тақрибан 1200 ҷинояти вобаста ба терроризму ифротгароӣ сабт шудааст, ки назар ба соли 2021 зиёда аз 18% бештар аст. Ба гуфтаи Юсуф Раҳмон, омор аз ҳисоби ҷиноятҳои содиршуда аз рӯи саркардагони гурӯҳи муташаккил дар Бадахшон афзудааст. ин дар ҳолест, ки созмонҳои байнулмилалии ҳуқуқи башар мақомоти Тоҷикистонро барои нақзи беш аз ҳадди ҳуқуқи инсон дар зери шиори мубориза бо ҷинояткорӣ танқид мекунанд. дар Душанбе ин танқидҳоро нодида мегиранд, ҳадди ақал дар сатҳи расмӣ ба онҳо ҷавоб намедиҳанд. Азиз Нуруллоев, ҷомеашиноси мустақил, афзоиши ҷинояткориро ба омилҳои сиёсати дохилӣ бастагӣ медиҳад. ба гуфтаи ин коршинос, дар пасманзари интиқоли қудрат дар Тоҷикистон нигоҳдории субот ба ҳар нархе барои низом муҳим аст. бинобар ин рафторе, ки аз хатти пазируфташудаи умумӣ берун мешавад ва суботро таҳдид мекунад, зуд аз сӯи ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқ саркӯб мегардад. ҳамзамон ин коршинос меафзояд, ки бархӯрди сахти режим эҳтимол ба зуҳури ифротгароиҳои воқеитар сабаб мешавад, ки амнияти давлатро зери хатар мегузоранд. аммо дар шароити тамғазании ҳаққу ноҳақ, ҷудо кардани ҷинояткори воқеӣ аз озодандеша мухолифи ҳукумат душвор мегардад. дар роҳ ҳастед меҳмонӣ ё дар ҷойи кор? илоҷи хондан надоред? имкони дидан ҳам? подкасти радиои озодиро бишнавед. нақли гӯшагӣ танҳо барои шумо. дар вақти дилхоҳ ва ҷои дилхоҳ. барпояи тағйироти соли 2018 ба кодекси ҷиноии Тоҷикистон барои даъвати оммавӣ ба фаъолияти террористӣ ё тавҷеҳи терроризм дар интернет аз 10 то 15 сол зиндон пешбинӣ шудааст. чанд сол пеш аз ин тағйир фаъолияти ҳама созмонҳои сиёсӣ, ки ошкоро ба тағйири низом дар Тоҷикистон даъват мекарданд, ҳамчун терроризму ифротгароӣ манъ карда шуд. бандҳои дигари қонун ба монанди таҳқири оммавии президент ё тӯҳмат кардани ӯ дар интернет, даъвати бо зӯрӣ тағйир додани ҳокимият ё ҷалби афрод ба ҷиноятҳои дорои хусусияти террористӣ, таҳқири намояндаи давлат бо истифода аз интернет аз 2 то 15 сол зиндонро пешбинӣ мекунанд. Ольга Абраменко, коршиноси мемориал маркази зидди таъбиз, мегӯяд, дар солҳои ахир мавридҳои зиёди истирдод ё рабудани зодагони Бадахшон аз Русия, ки ба саркӯбҳо дар ин вилоят эътироз карданд, мушоҳида шуд. ба гуфтаи коршинос, барои пешгирии истирдод аз кишварҳои узви Шӯрои Аврупо як роҳи муассир ин муроҷиат ба додгоҳи ҳуқуқи башари Аврупост. қабл аз он ки Русия аз сафи он хориҷ шавад, тасмимҳои зиёде дар мавриди истирдод ба кишварҳои Осиёи марказӣ гирифта шуд. ин додгоҳ боро гуфтааст, медонад, ки кишварҳо барои ҳимояи мардуми худ аз терроризм бо чӣ мушкилоти сахте рӯбарӯянд. аммо манъ будани шиканҷа чизи мутлақест, ки агар дар кишвар эҳтимоли шиканҷа ё бадрафторӣ ва ҷазои ғайриинсонӣ вуҷуд доранд, истирдод ба он ҷо манъ аст, таъкид мекунад коршинос. даҳҳо созмони байнулмилалӣ аз аввали имсол амалкардҳои Тоҷикистонро дар заминаи ҳуқуқи инсон танқид кардаанд ва талош доранд диққати ҷомеаи ҷаҳониро ба ин масъала дар Тоҷикистон ҷалб кунанд. дар миёни онҳо дидбони ҳуқуқи башар, гурӯҳи ҳуқуқи ақалиятҳо, авфи байнулмилал, кумитаи норвежии Хелсинки, гузоришгарони вижаи Созмони Милали Муттаҳид, дидбони поксозии Қавмӣ, Хонаи озодӣ ва ғайра мебошанд. аммо ба гуфтаи Сюзанна Леви Санчес, коршиноси маркази тадқиқоти Русия ва Авросиё бо номи Дэвис дар донишгоҳи Ҳарвард, диққати Ғарб ба ҷанги Украина равона шуда, он ба масъалаи ҳуқуқи башар аз ҷумла дар Тоҷикистон тақрибан таваҷҷӯҳ нишон намедиҳад. ин коршинос афзуд, ки ҳадафи ҳамкории ҷомеаи ҷаҳонӣ бо давлатҳои худкома ба монанди Тоҷикистон ин тақвияти соҳибихтиёрӣ, суботи онҳо ва густариши равобит аст. аммо ин ҳадафҳо мустақим бо ҳар шаҳрванди Тоҷикистон дар тазоданд, ки аз ҳаққи озодии баён,
дин, таҷаммӯъ ва ё ҳаракат истифода мекунанд. ба гуфтаи хонум Санчес, бо гузашти замон ин рафтори саркӯбгаронаи мақомоти Тоҷикистон ва ниҳодҳои амниятӣ эҳтимол боис ба халалдор кардани субот ва эътимоди шаҳрвандон ба ниҳодҳои давлатӣ ва низоми давлатдорӣ мешавад, ки уфти сатҳи куллии истиқлол ва вуруди унсурҳои манфиро ба минтақа дар пай хоҳад дошт. шунавандаои азиз, хирмани сиёсат подкасти радиои Озодиро шунидед. Бо шумо то ин дам ман Хурсанд Хуррамов будам. То барномаҳои дигар.